марде сарватманду молдор, аммо ниҳоят хасис буд. ҳатто дар шиками худ ҳам сарфакорӣ мекард. вақте барои хариди рӯзгор мерафт, дар бозор ба ҷои маҳсулотҳои тару тоза, маҳсулотҳои пассифатро ва ба ҷои гӯшт ишкамба мехарид. хонаводааш ним серу ним гурусна буданд. рӯзе дар роҳ бо ҳамроҳии як мард суҳбаткунон мерафт ва вақте ба хонаи он мард наздик шуданд, он мард сарватманди хасисро ба хона таклиф кард ва зиёфат орост. сарватманди хасис вақте ба хона ворид шуд, дастархони пур аз нозу неъматро дида дар ҳайрат афтод ва бо худ гуфт: аз афташ маълум ки сарватманд аст. бояд бо ӯ дӯст шавам. ҳарду сари дастархон нишастанду аз нӯшу неъматҳо тановул карданд. то рафт ҳисси кунҷковии сарватманди хасис зиёд мешуд. пас аз чанде тоқаташ тоқ шуду пурсид: шумо ба чӣ кор машғулед? ин ҳама нӯшу неъмат аз куҷо? мард хандиду гуфт: ман дар ҳеҷ куҷое кор намекунам ва сарват ҳам надорам. танҳо як одат дорам. ин аст ки ҳар нафари бое ки ё сарватманде ки аз дунё мегузарад, ман кӯшиш мекунам ки зани ӯро ба ҳамсарии худ дарорам ва аз молу сарвате ки ҳамсари собиқаш нахӯрду напӯшид, бемалол истифода барам. дар дастам рӯйхате дорам ки номи тамоми сарватмандони деҳа номнавис шудааст ва варақро аз ҷайбаш бароварду ба сарватманди хасис нишон дод. сарватманди хасис назар ба он рӯйхат карду номи худро дар он рӯйхат дид. пас аз дидани номаш дар ҳайрат афтоду дарав дуо карда аз ҷо хесту аз хонаи он мард рост ба бозор рафт ва аз бозор ҳама маҳсулотҳои тару тозаро харидорӣ намуда ба хона баргашт. занаш назар ба дастони ӯ карду гуфт: магар ман хобам? сарватманди хасис гуфт: ту агар хоб бошӣ, ман бедорам. ман дидам ки пас аз марги ман бо молу мулки ман чӣ мешудааст. азизон, лаззати дунё касе бурд, ки ҳам доду бахшиду ҳам хӯрд. касе ки ҷамъ карду тӯша андохт, худаш мурду занаш бо дигаре хӯрд.